салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғи. имрӯз 10 апрели соли 2025 қарор дорам дар боғи худам ноҳияи Варзоб деҳаи Чорбоғ ва ба шумо ҳозир дар бораи дарахтҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ман ба шумо гап мезанам. яъне ки бунёд намудани боғи интенсивӣ ва суперинтенсивӣ чист. мо то ин вақта боғи суперинтенсивӣ як 3-4 соли пеш намедонистем. ҳамамон бо тарзи бобогӣ мекардем, дар дона мешинондем, дона калон мешуд, пайванд мекардем ва 7-8 сол нигоҳ мекардем то 9 сола ки вай дар баҳра дурояду баъд 5 ба 5, 6 ба 5 мешинондем ва дар як гектар замин дарахти кам мешинондем. ва айни ҳол бо мурури замон дар хориҷа пайдо шуд неолҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ. Интенсивӣ чи аст ва суперинтенсивӣ чи аст? хуби ҳамин худи маънои интенсивӣ яъне ки бисёр дарахт шинондан, бисёр мева гирифтан. Суперинтенсивӣ бисёртар супер шинондан, супер мева гирифтан. ба дарахти интенсивӣ медарояд вақте ки дарахт такпайвандаш бошад ММ106, ММ111 ва ё дарахтҳо мешаванд интенсивӣ. Суперинтенсивӣ бошад такпайванди М9 ки марҳамат ки мебинед ман 10 дона мобайни ҳар якташ 80 сантиметри шинондам, 1 метри 80 сантиметри шинондам мешавад, 1 метри шинондам гӯяд мешавад ва аллакай ҳамин сол гул кард бинед. ва ҳамин агар шумо оянда боғ кардани бошед, боғи нокми, боғи себми, боғи шафтолуми, боғи гелос, чизи дилхоҳатон боғ кардани бошед, интенсивӣ ва суперинтенсивӣ кунед. агар аз меваҳои таҳҷои худамонам кардани бошед, аз меваҳои бобогии мо бошед ки бениҳоят ширину бомазза ҳастану нест кардан намехоҳем, ҳамонҳоро дар такпайванди интенсивӣ ва суперинтенсивӣ мезанем. пасти ҳамон меваи бобогимонро мегирем, ҳамон меваи таҳҷои худамонро мегирем. фақат ҳозир дигар аҳамият додан дар кор дар такпайванд мешавад М9 суперинтенсивӣ ман ҳамин сол аллакай гул кардагӣ мебандад. агар ман ғизояшро бақувват кунам мумкин 10 та себ бандад. ММ106, ММ111 баъдам хемерад охиро мебиёд такпайванди аз донакаш ки ниҳоят дарахтои калон мешаваду бисёр мебандад. аз ин 15-20 сол пас ино бошад якум солда аллакай мева мегиред. ин як 15 сол хуш як умри аст, 10 сол як умри аст, 5 сол як умри аст, як халта умр аст. ина бинед ки ҳамин сол аллакай бас. барои ҳамин ман ба шумо тавсия медиҳам ки агар боғ кардане бошед, боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ кунед. ман ҳамин дар 1 метр шинондагӣ албатта ман ҳоли поя мезанам, сим мекашам, дар тани сим ина такя метиҳам. барои чӣ? барои он ки ин бисёр мебандад, решааш патак реша аст, ин чапа шуданаш мумкин аст. ва интенсивӣ бошад дар такпайванди ММ106, ММ109, ММ106, ММ111 дар вай 2 ба 4 мешинонед. барои вай поя дар кор нест. яъне ки агар шумо интенсивӣ шинонед, 2 ба 4 шинонед дар боғатон, дар боғи шумо 1250 бех ниҳол меравад. агар бобогии худамонро шинонед, агар 300-400 та меравад. агар суперинтенсивӣ шинонед, як байни дарахтҳо як манам хел ва байни қатор 4 2500 та меравад. акун бинед ки аз 2500 та шумо дар танаи ҳамин бояд 75 дона себ монед ва 75 дона себ монед, себи мегиред ки килош 20 сомон, 25 сомон дар бозор. себои бақуввати хушрӯ мегиред. бо инро нимашро себашро канда мепартоед, ин бисёр мебандад. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд барои шумо як тавсия ки шумо ҳамон вақт пул ки сарф кардед, меҳнат ки сарф кардед, боғ ки обод кардед, боғи интенсивӣ ва суперинтенсивӣ кунед. дигар аз донакаш партофта дар вай пайванд карда 8 сол 9 сол нигоҳ карда ин боғро дигар накунед ки умратон мераду фоида намебинед. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як тавсия барои боғҳои суперинтенсивӣ интенсивӣ. ино осон аст, буришаш осон аст, обтиишаш осон аст, оби қатрагӣ вай чӣ меган пору доданаш осон аст. ҳаминҷа метиҳед унҷо намерезед, ин решаш дури бад намерад, ҳаминҷа камтарак пору амафос метиҳед, чапа мекунед, оби қатрагӣ қати ин бениҳоят меваҳои беҳтарин мегиред. ана ҳамдиёрони азиз, дар панои худо бошед. ин як тавсия буд барои бунёд намудани боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ.